салом алейкум, хуш омадед ба канали ютуби ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи кадом минтақаҳои Русия яъне ки переселенҳоро қабул мекунанд. зиёд инсонҳо савол доданд ки кадом минтақаҳои Русия яъне чӣ қадар муҳлат доранд қабул кардани переселенҳоро. масалан нафароне ки бо программа переселен ай дигар давлатҳо ба Русия ворид мешаванд, муддати 1 сол шаҳрванди Русия мешаванд, граждани Русия мешаванд. ва нафароне ки дар Русия ҳастед, РВП доред, вид на жительство доред, савол додед ки мо переселен шуда метавонем. албатта вақте шумо агар аз рӯи падар модар фарзанд масалан зану шавҳар агар вид на жительство РВП гирифта бошед, бемалол ҳуҷҷатҳои худро давом додан гиред. агар ки ҳамин хел РВП ба квота гирифта бошед ё вид на жительство гирифта бошед, хоҳед ки тезтар шаҳрванди Русия шавед, бо программа переселен тезтар шудан мумкин. барои ҳамин минтақаҳое ки қабул мекунанд переселен, шумо пурсидед зиёд инсонҳо, ман ба шумо имрӯз нишон медиҳам ки кадом минтақаҳо переселение қабул мекунанд. нафарони дар Русия бошед, РВП вид на жительство дошта бошед, ба ҳамон минтақаҳо ба яъне ки ГУМ яъне ки ФМС пештара муроҷиат кунед, онҳо қабул кунанд, метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро мин баъд дар он ҷо бурда супоред барои масалан гирифтани ҳамон шаҳодатномаи переселения, баъдан гирифтани гражданствои Российской Федератсия. мана бинед кадом минтақаҳо қабул мекунанд. Амурский област мана то 2025 сол муҳлат дорад. дидед муҳлати онҳо навишта шудааст ки то кадом муҳлат қабул мекунанд. нафароне ки переселен мехоҳанд ба куҷое раванд, ҳамон минтақаҳоро ман ҳозир нишон медиҳам. мана бинед зиёди онҳо, зиёди областҳо яъне вилоятҳои Русия, минтақаҳои Русия то 2021-22 аллакай муҳлати онҳо тамом шуда истааст, қабул намекунанд дигар. мана бинед Камчатский край, мана дигарош то 21-22. мана Сахалинский област, дидед Сахалинский то 2025 қабул мекардааст. ҳозир бо мебинем Хабаровский край то 2024. мана Хабаровский край, дидед ҳатто рақами телефонҳо навишта шудааст. мана бинед по всем вопросам касающим трудоустройства, мана бинед метавонанд мақсад амон переселенсҳо занг зананд, пурсанд масалан ҷои кор. агар вақте ки ҳамин рақамҳои телефон як бор занг занед, пурсед агар дар ҳамон ҷо ҷои кор барои шумо ёфт шавад, агар шумо РВП вид на жительство дошта бошед, ҷои кор ба шумо ёфт шавад, онҳо барои шумо гарантийни письмо тиҳанд, шумо метавонед ки ба программа переселени яъне ҳамон Хабаровский край рафта яъне ки шомил шавед ва тезтар шаҳрванди Русия шавед. нафароне ки ай дигар давлатҳо Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва дигар давлатҳо ҳам омаданӣ бошед, мана ба ҳамин рақамҳои телефон занг занед, пурсед. Хабаровский край муҳлаташ ҳаст. мумкин ки агар ки шуморо аввал ҷои кор таъмин шавад, ба шумо гарантийни письмо равон кунанд, метавонед дар асоси гарантийни письмо тезтар ба программаи переселен ба ҳамин Хабаровский край омада ҳуҷҷат мекунед, муддати 1 сол шаҳрванди Русия мешавед. мана то 2024 Хабаровский край переселенҳоро қабул мекардааст. ва ғайри ин гуфтам ҷойҳое ки соли 2021-22 аст, онҳо аллакай муҳлат тамом шуд. Приморский край ин калон аст. бинед ки то 2027 қабул мекунад, аммо фақат шаҳри Владивосток қабул намекунад, шаҳр не. бинед яъне ки баъзе ҷо гуфтам ки муҳлаташ тамом шуда истодааст. Республика Бурята то 2024 қабул мекардааст. Забайкалиам ҳамин хел тамом шудаги муҳлаташ. Чукотский то 2024 қабул мекардааст. Чукотский мана автономный округ. мана бинед боз Белгородский област то 2024 мана то 2024 қабул мекардааст. баъзе ҷо муҳлат аллакай тамом. Воронежский област 2024 муҳлат доштааст. ғайри ин мана Ивановский област то 2024 муҳлат доштааст. мана Калужский аллакай тамом шудааст. бо ягон тағйироти илова агар дар қонунҳои нав нашавад, бисёр ҷоҳо аллакай муҳлати қабули переселенҳо ба итмом расидааст, яъне тамом шудааст, дигар қабул намекунанд. Костромская област то 2025 мана Курская област то 2024 мана Липецкий то 2024 мана Орловский то 2025 қабул мекардааст. мана Орловский област. Рязанский то 2025 мана қабул мекардааст. Смоленский то 2024 қабул мекардааст. мана Тамбовский то 2024 қабул мекардааст. Тверский то 2026 қабул мекардааст. Твер ба шаҳри Москав наздик аст.
یعنی тулский областам ба шаҳри Москав наздик аст. То 2024 мана қабул мекардааст. мана Ярославский област то 2025 қабул мекардааст. Ленинград, яъне Питер, гирду атроф ва Москав, Московский област умуман программа переселения, яъне қабул намекунанд, шомил нестанд дар ин программа. Республика Коми 2025, яъне муҳлати охиронаш. Архангельск то 2024, мана Калининградский област то 2024, мана Мурманск то 2025, мана Новгородская то 2025, мана Псковская то 2024, мана Ненецкий АО то 2024 қабул мекардааст. мана Вологодская область то 2025, мана Удмуртия то 2024, вале баъзе ҷода фаҳмидем ки қабул намекардааст, аллакай пур шудааст. яъне боз номаълум ягон тағйироти илоҳа набошад. Кировский област 2024, Республика Татаристан то 2025, Нижегородская 2025, мана Пензенская то 2025, Республика Марий то 2025 қабул мекардааст переселен. Мордовия то 2024, Башкордистон то 2026 мана қабул мекардааст. Чувашская республика то 2035 қабул мекардааст. Самарский то 2023, Саратовский то 2025, Ульяновский то 2021 аллакай тамом шуд. Пермский край то 2024, Оренбург то 2024, баъзе ҷо ба итмом расидааст. Волгоградский 2024, Ростовский то 2030 қабул мекардааст переселен. Астрахан то 2024, Краснодар то 2024. обу ҳавои Краснодар ба монанди Тоҷикистон аст, беҳтарин минтақа аст. Республика Калмыкия то 2024, мана Ставропольский край то 2024, мана Чеченский республика то 2024, Республика Ингушетия то 2024, Курганский область то 2025, Свердловский то 2024, Тюменская 23, Челябинск то 2025 мана қабул мекардааст. Ямало-Ненецкий то 2024, Ханты-Мансийский Югра то 2025, Алтайский край то 2024 қабул мекардааст. мана Иркутский област то 2024, баъзе ҷо аллакай тамом шудааст. Кемерский област тамом 2022 аллакай, яъне гуфти рӯзҳо ки успеҳ намекунед. Красноярский край то 2030 қабул мекардааст. Новосибирск то 2026 аст қабули переселенец. Омский то 2023, Республика Тива аллакай тамом, Республика Алтай тамом, Томский то 2024. яъне ки дидед ки минтақаҳое ки қабул мекунанд переселенсҳоро, ҳамин минтақаҳо муҳлатошон ман гап задам ба шумо, чунки шумо пурсидед ки кадом минтақаҳо қабул мекунанд переселенс ва донед. ана ҳамин минтақаҳо қабул мекунанд. нафарони аз дигар давлатҳо меояд, ба воситаи сафорати Русия метавонед ҳуҷҷатҳоро супорида ҳамин минтақаҳое ки гуфтам кадомаш ба шумо маъқул, дар ҳамун интернет ҳам бинед, дар Яндекс контакти нависед, ҳамун шаҳра, ҳамун областа пура дар бораи он шаҳр менависед, иқлимаш чӣ хел, ҷои кор, ҳавояш, ҳамаша мефаҳмед ва ғайри ин. нафароне ки савол додед, масалан ба саволи шумо ман ҷавоб додам кадом минтақаҳо қабул мекунанд, ва нафароне бо савол додед ки аз Русия метавонем переселен супорим. албатта метавонед, вид на жительство дошта бошед, РВП дошта бошед, марҳамат супоред. агар дар асоси ЗАГС ё фарзандон зану шавҳар набошад, ҳамин хел РВП ё вид на жительство дошта бошед, марҳамат супоред, ба ҳамин минтақаҳо муроҷиат кунед. мумкин ҳуҷҷатҳои шуморо гиранд тезтар ва шаҳрванди Русия шавед. дар амони худованд бошед. саволҳо бошад, дар поёни комментария нависед, видеоро падилиса кунед ба дигарон. дар видео лайк гузоред, то ки лайк шавад, видео паҳн шавад, бисёртар шавад, ҳамватанон бинанд, истифода баранд.